ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо анамихел комахтои вишивкадора нишон диҳам. ино нархошон 380 сомонам. марҳамат, беҳад гулои хушрӯ доранд. лавдоманиш ҳастай, белавдоманиш ҳастай. то охири видеоро тамошо кунед, мебинед. хулос ҳамаи ҳамино 380 сомониян. донада оптумда бо арзон мешавад. касе ки барои савдо мегирад, бо арзонтарак мешавад. хулос чӣ хел гулои хушрӯанд. материалошон комбахтӣ. марҳамат, нусхаошон бинед. ҳамаи ҳамино нусхаҳои комбахтои қиматиян. вишивкадорои мисол 900 000 ман нишон метиҳам. ино нусхаҳои ҳаваяй арзонош. хушрӯай материалшон, вишивкаошон ҳам хушрӯзадагиай. мақсад ино бори Дубай худаш несту, бори Хитояй. ана марҳамат, бинед чӣ хушрӯ, ҳам сангаш, ҳам вишивкаш. ягонтаи ино хе часпондагӣ нест, ҳамаш вишивкаян. баъзан мисол гулошон клей кардагиай, вале ино ҳамашон ҳамхеда материал худаш духтагиай. 380 сомон. ҳамаи ҳамин чизое ки шумо мебинед, донада 380 сомонӣ. гуло беҳад бисёрай. бинед, ҳама намуд ранго ҳастай, ҳама намуд гулош ҳастай. инҷада бо дигар хел нусхаош. нусхаошонам беҳад хушрӯанд. хулос кадомеш ки дар кор бошад нависед. ма даставкара бо пурратар шумода мефаҳмонам ки мо чӣ хел равон мекунем. дӯстони азиз, ана ин намудош бошад чорни принсияй материалшон комбахт не ранги чорни принсай. эра бинед чанд гул дора. нархаш 220 сомон як либосаш. марҳамат, ёям беҳад хушрӯанд ва материали чорни принц материали ваяй бақувватай. хулос ина лавдомании борик дора, лавдомании вишивкаш мисол зиёдтарак. намино ҳамаш 220 сомонӣ ҳамагӣ нархи донада. оптумда бо арзонтарак мешаванд. ана и поёнаш боша, ино комбахтиян. вишивкадорои комбахтӣ белавдоманӣ. марҳамат, и белавдоманиё боша, ин намудош нархошон 360 сомонӣ. бисёр ҳам фасон хушрӯ. дер накунед духтаро, кадомеш ки дар кор бошад нависед. марҳамат, бо ма пурратар карда даставкашонам мефаҳмонам. боқӣ саломат бошед. хайр, то видеоҳои оянда.